барномаи кашолукунӣ ва сардиҳӣ. барномаи кашолукунӣ ва сардиҳии объект ва чӣ тавр истифодабарии ҳодисаи маус ап барои сардиҳӣ меомӯзад. коди барномаро ки дар компакт диск ҷойгир аст кушоед. ҳоло бошад барномаи кашолукунӣ ва сардиҳиро ба кор сар медиҳем. барномаи кашолукунӣ ва сардиҳиро ба кор сар диҳед. нишонаро ба ҷои дигар кашолу кунед. ҳангоме ки шумо тугмаи мушро пахш мекунед ва онро сар надода нишонаро кашолу мекунед, майдони матнӣ ҳолати кашолукуниро нишон медиҳад. тугмаи мушро сар диҳед. нишонаи дар ҷои нав ҷойгир мешавад. бо пахшкунӣ ба тугмаи баромад барномаро ба охир расонед. барои коркарди ҳодисаи муш дар барномаи кашолукунӣ ва сардиҳӣ протседураҳои form drag over, cmd exit drag over ва form drag drop истифода бурда мешаванд. протседураи form drag over. объект дар протседураи мазкур дар барномаи кашолукунӣ ва сардиҳӣ тасвири графикӣ edit мебошад. дар рафти кашолукунии объект дар ҷои озоди форма протседураи form drag over иҷро мешавад. бо протседура 4 параметр алоқаманд аст: source, y, x ва state. параметри source номи объекти кашолашавандаро дорад. модоме ки шумо объекти графикии emgedit-ро кашола мекунед, маҳз сатри emgedit дар параметри source нигоҳ дошта мешавад. параметрҳои x ва y координатаи ҳозираи нишонаи мушро ифода мекунанд. параметри state метавонад қиматҳои ададии 0, 1 ва 2-ро қабул кунад. агар элемент аз як ҷои форма ба ҷои дигараш кашола карда шавад, параметри state баробари 2 мешавад. агар ҷои тахминшаванда ва ҷои озоди форма тааллуқ надошта бошад, state баробари 1 мешавад. агар параметри state дар он вақт баробари 0 мешавад ки шумо объектро аз ҷои ғайри озоди форма ба ҷои озоди форма кашола кунед. протседураи form drag over сатреро тайёр мекунад ки ҳолати амалиётро нишон медиҳад ва онро дар майдони матнӣ инъикос мекунад. хосияти тег. хосияти тег барои нигоҳ доштани дилхоҳ маълумоти ёрирасонӣ бо элементи идоракунии алоқаманд истифода бурда мешавад. ин хосият ягон сарбории функсионалӣ надорад. ин танҳо барои қуллаи ба барномасоз истифода мешавад ва ҳар як кас метавонад онро истифода барад. коди протседураи cmd exit drag over. агар ҳангоми кашолукунӣ нишонаи шумо ба тугмаи выход вохӯред, ба ҷои протседураи form drag over cmd exit drag over иҷро мешавад. вай ҳам ҳамон амалҳоро иҷро мекунад, танҳо ба ҷои сатру аз форма истифода бурдан вай аз тугма истифода мебарад. барои ҳамин сатр дар майдони матнӣ мегӯяд ки тасвири графикии editро бо ёрии тугмаи выход кашола мекунем. параметри state баробари 0 аст. параметри state барои он қимати 0-ро қабул мекунад ки объект аз сарҳади тугмаи выход берун кашола мекунад. аз нуқтаи назари сатрӣ команда аз чизе ки дар берун воқеъ аст ҷои озод мебошад, чихеле ки тамоман ба тугма алоқамандӣ надорад.